салому алейкум. бехатави ма ҳамин канали шумо 100,000 да чӣ гирифтагим аксиятон харидор кардагим. бародар шумо гуфтед ки мақсад 20,000 парто 15,000 парто мақсад 100,000 қабул мекунӣ 40,000 бонусай мақсад ҳам хеле чӣ кардӣ бародар. гуфтед ки бо болои вай бонусш iPhone 16 Pro Max подарка 17 Pro Max подарка бародар. ман вақте ки ман дар ҳамон Россия будам бародар 6 моҳ ждат кардам барои ҳамин чии шумо ки имрӯз қабул мекунам пага қабул мекунам 6 моҳ ҳамин айбан гузаштам бародар. ман ягон чи шуморо қабул накардам. менависам тона дар WhatsApp менависам бехатиёр дар WhatsApp менависам мегум бародар кай мақсад ҳамин чиро қабул мекунем имрӯз қабул мекунем пага қабул мекунем рақами 1 рӯй кун рақами 2 рӯй кун мега рӯиш мекунем ягон гап хабараш нест бародар. алҳамдулилла мо ҳам мусулмонем мо ҳам бародар тоҷикем масалан тоҷикистонем бародар. накунед хеле фанду фреб мардуми тоҷика. ман ҳаминҷа 100,000 ки ҳама шумо партофтагим ҳамаи чекош ҳастай бародар. ҳамаи чекош ҳастай. бояд агар ман ҳамаи ва ресурсито кунам бояд 400 чанд ҳазор ман бояд перевод мекард лекин ман даркор нест ягон чи ҳамо на сумуш даркорай на суми ҳам бозӣ даркорай на ман аксия фақат ҳамо 100,000 ки ҳалоли худма ман ба меҳнати худам ба дасту панҷаи худам кор кардагим пули ҳалоли худма кор кардагим ҳаморо ман дар партоя тамом. ман дар дигар ягон чи даркор нест ягон давом надорам. бос ҳам суми ҳалоли 100,000 худма партоя басай бародар. бехатави нами ман шумо дар мақсад гуфтаем ки 100,000 мара парто ман дигар ягон корто надорам ягон давом дигар надорам. мақсад ҳам суми ҳалоли худма партои ман дигар ягон хитаво чи надорам. бос ҳама мая ҷӯем мая тоҷикистонем бандаи тоҷикем. ту мақсад як миллати дигара фреб кун наход тоҷики хитам фреб кун. иқа мардума хи суми мардума хӯрданаш хизш медонӣ ки даву дунё чӣ мегӯям моро каждума тана зада мебура бародар. ягон вақт фикр накун. инамҷа номерои май бародар. мақсад алоқа бурам ман кати чақчақам суми ҳалоли хима партома дигар ягон чи даркор нест.